Бисмилла. Аввало салом алейкум ба оғои Муҳиддин Кабирӣ. Баъдан ба дигарон. Рости ушав пеш тол омадам ҳамчу келин нею, ҳамчу як фарзанд. Ҳатто гуфтумтон ки як мушкилӣ дорам. Назди шумо биём гуфтум ё пеши Эмомалӣ Раҳмонов равм. Шуморам гуфтан ҳамчу падар хуб кади аввал пеши мо омадӣ. Виҷдонам рости мара аввал пеши шумо овардак, чун бовар доштум ки баъзе корҳоро пешгирӣ мекунед ва намегзоред ки ай ҳад бигзара. Ва шумо хуб фаҳмида будед ки ӯ омадани ман як огаҳӣ буд ва шуморам хостен даҳани мара барои баъзе гапҳо набироя бастан хостен. Таклиф кардем ки модар таънде ба Аврупо меорема хаб кун. ӯ як огаҳӣ буд. То ки и шармандагии имрӯзае ки ҳозир мо биромадам дар иҷа гап задистам нашава ва оянда ам ида зиёд шармандагӣ нашава гуфта и дуюм огаҳӣ хоҳад шуд. Вақташ наомаdaa ки баъзе ҳақиқатҳоро то як ҷои баъзеҳо бифаҳманд. Барои возеҳтар шудани мавзӯъ маҷбурам камтарак ба гузашта барбигардам ва чӣ хел ба наҳзатиҳо печиданмона бифаҳмонам. Рости мо як инсонҳои оддием, бандаи Аллоҳем. Авлоду аҷдодам кулобие. Ман як фарзандам дар оила. Номам Лайлое. 24 тақрибан 25 сола. 3 сола тақрибан ё 4 сола будам ки ай кулоб вақте ба қирған мекучем. Очам мехоҳад ки дини исломо бештар бифаҳма. Қуръона ва намоза ва сатра ба як шакле ба наҳзатиҳо шинос мешава ва дар ҳамин гурӯҳ қуш мешава. Фаъолияташ то 2010 давом меёба. Вақте очам то чанди дини исломо мефаҳма, мехоҳад бештар биомӯза, қарор метиҳан отам қатъӣ ки ба яке аз давлатҳои араб сафар кунам. Тайёрӣ то як ҳаддиро мераса, хонаро мефурӯшанд, дуогирӣ мераванд аймомам ки ӯ вақтҳо албатта авлоди отам наҳзатиҳоро ҳамаша террорист меномид. Тамоман зид буд ки дар ин роҳ отам куш шава. Гарчанде очам куш буд. Ай кулоб баргаштанда отам авария мекуна ва раҳматӣ мешава, худо ҷоша ҷаннат куна. Баъди мурдани отам 1-2 сол баъдаш очам бо яке ай шахсиятҳои махфие ки наҳзатӣ буд, вале дар хориҷ қарор дошт, чун сахт дар таги таъқиби ҳукумат буд. Бо ҳамон шахс издивоҷ мекунад. Таги 1 сол мо мебироем дар хориҷ бо ӯ шахс зиндагӣ мекунем. Хулоса мо ай 2010 тамоман ай Тоҷикистон мебироем ва очамам тамоми алоқаҳоша ай наҳзатиҳо мекуна. Шахсан ман то 2016 дар байни Мисру Саудия Арабистон калон мешам. Вақти Турсия меравам барои дохил шудан, бо як бачаи оддӣ шинос мешавам, Лайливу Маҷнун мешавем. Пеш аз ту 1-2 ҳафта пеш тақрибан мефаҳмам ки ин нафар бачаи оғои Муҳиддин Кабирӣ будааст. Августи 2016 дар Истанбул бо Кабиров Салим издивоҷ мекунем. Августи 2019 дар Аврупо расман ҷудо мешавем. Дар асл ҷудо намешавем, ман ё шахс мегрезам. То иҷа мешава ба фикрам якум сезони и қисса. Аз хотире ки ман ай кӯдаким то ҳол дар даруни наҳзатиҳо калон шудагиам ва хуб мешиносамшон, имрӯзиҷа да ҳамчун душман не, ҳамчун як вазифаи имонӣ ва инсонӣ дида, ай баъзе ҳақиқатҳо ҳамдигарро мехоҳам огоҳ кунем ва бифаҳмем оё арзанда ҳаст ки ин қадар ҳаёти инсонҳо сухтесте дар роҳи гӯё мубориза, вале дар асл ҳамаш ягона барои ҳадафи шахсии як нафар аст. Лутфан маро одами ҳукумат набирорен. Ман алҳамдулилла одами ҳеҷ ка нестам.
иҷа фақат агар асли мақсад равиши нақшаҳое ки шидестаи шидание дақиқ чиқиртар ҳамаро бифаҳмем, бовар кунед шуморо мавқеи ки озима гирифтагӣ мегирен. Дар ин ман шубҳа надорам. оё мо медонем ки агар рӯзе мисол наҳзат ҳукумата ба даст биёра, чӣ чизое моро интизор аст? як ҷомеаи тоҷики мусалмони суннӣ ба чӣ табдил хоҳад расид? Медонем? Як гирге ки аслу фаслиш маълум нест, хича қаҳрамон мешумора ва мо ҳам мардуми сода фикр накарда буду набуд мона таслим мекунем. ҳозир ман то ҷое ки иҷозат дорум суҳбат мекунам, то ки ида зиёд ба ном мубориза ҳаёти нафарое ки дар Тоҷикистон дар ҳолатҳои вазминанд, уда зиёд ҳаёти дига нафарҳо насӯза. ҳозир мо ҳамамон хуб медонем ки наҳзат мехоҳад ҳукумата ба даст биёра, ба ҳар шакле боша набоша. Планшон 3 сол пеш тақрибан ин буд ки аз Афғонистон ба Тоҷикистон дохил шаванд ва ба як шакли зӯрӣ ҳукумата бигиранд. Аммо вақти фаҳмидан, аниқ кардан ки мардум оли тайёр нест, болои қудрати надоранд ки ин кора бикунанд, на силоҳи кофӣ доранд, на дигару дигар. болои толибонам дар ин масъала ки ёрдамшон ки намекард, равиши плана дигар карданд ва толибонам ҳеҷ вақт наҳзата нахоҳад ёрдам кард, чун ай вохӯрии оғои Муҳиддин Кабирӣ, қатъии оғои Аҳмади Масъуд дар Полша толибон хабар дорад. толибон агарам ки ягон ёрдамӣ кард, албатта ки бемуқобил нахоҳад шуд. ёрдами толибон маънош оянда дар Тоҷикистон ҳукмронишоне ва ин албатта ба нақшаҳои шахсан оғои Муҳиддин Кабирӣ ки туғрӣ намегирифт. ин мавзӯъ камтар то як рӯзи муайяна даст кашидан. шид плани асосӣ бедоршавии миллат ва митинг ай тарафи миллат худаш хестанаш, бахусус ай мардуми кулоб, чун ягона мардуми кулоб медонанд, наҳзат хуб мешиноса кулобиёро, ки ягона кулобиё метавонанд митинг бихезонанд дар Тоҷикистон. аммо плане ки нисбати кулобиё доранд, ки нест кардани шахсҳои муайяни кулобиё агар ки рӯзе дар Тоҷикистон митинга хезонданд, нест кардани кулобиё ҳай. худой накарда кулобиё фиреб бихӯранд ва митинг бикунанд. мавқеи ки ҳамчун раиси ҳизби наҳзат оғои Муҳиддин Кабирӣ дорад, ягона сӯистифода бурдан барои ҳадафи шахсие ки ира ман шахсанам ай кӯдакимам то ҳозиро шоҳидам. вақти баъди вафоти устод Нурӣ ҳамагӣ 3 рӯз мегзара, тамоми наҳзатиҳо ҷамъ шиданд барои таъзия баён кардан дар хонаи марҳум. оғои Муҳиддин Кабирӣ як 3-4 нафарро даъват мекунад ки ба наҳзата биёен дар Душанбе. албатта очаи ман ки мераванд, шоҳидӣ мекунам ки ба як маслиҳати пинҳониву чашмзаниву як овози паст қатӣ ки фарзандои устод Нурӣ нафаҳмад ки фалон кас даъват кардесте ба фалон ҷора. ӯ даъват, ӯ ҷаласа ба мақсади будай меравем наҳзата, манам ҳамунҷо будам, ҳам овоз ҷамъ кардан ба худ барои ба ҷои устод Нурӣ расман омадан
гарчи ҳама медонад ки устод Нурӣ мехост ки ба ҷош биёяд, вале дар ин ҳолатҳо ҳам овоз додани коргарон хеле муҳим аст. Ба оғое ки дар пишти парда фаъолият дошт дар хориҷ, афсус ки ӯзи мо профилша ошкор карда наметавонам. Пачкаи долларе ки аз Эрон ба номи наҳзат меомад, ё ин ки алоқаҳои шахсан оғои Муҳиддин Кабирӣ бо агар мавзӯъро чиқиртар бидроем, бовар кунед, як чизое мебирояд ки як чизое да шахсан ман шоҳид шудагиам ки бибинем ҳози устод Нурӣ агар мехост ки қудрата ба даст биёра наҳзат, ай ҳамун аввал ба як шакли иттифоқша мекард ки қудрата мегирифт ба як шакли осонӣ. Вале дарди устод Нурӣ ин набуд. мавзӯи қудрата гирифтани наҳзат ҳамун рӯзе пайдо шуд ки оғои Муҳиддин Кабирӣ ба ҷои устод Нурӣ омад. барои ҳар нафаре ки намедонад, наҳзат дар асл ҷузъи ай ихвон аст ва ҳозир дар дунё қазияи Фаластин ҳамаро ларзондагие. Аллоҳ лаънат кунад душмани ислома ки Яҳуду Америка ихвона мехоҳад айрешаш нест кунад ки то як ҷое кард куштани Мурсиву лидери Ҳамасаву дигару дигарша. вақте дар байн Яҳуд то ин дараҷа ин кора карда тонистесте. Худой накарда агар қазияи Фаластина ба даст биёра Исроил, дар байн наҳзат гуфтани чиз мемонад? Мисол бигирем, агар имрӯз дар Тоҷикистон як митинг шид, баъд чикор мекунем, ки ҷо мерем? Яъне ба амиди чием, кием? Наҳзат ку ҳеҷ вақт дар он митинг хуш намешавад. ин кор да ма гарантитон метавонам дода. Россия ай рангу румон безорай раҳмон наметия ай ҳозир сир кардестай. Ба амиди Туркияем. Туркия худаш як бозичаи Америка шидагӣ гирифт, Сурияро вайрон кард, ҷазир кард, қати Ироқ ҳозир намедона ай ӯ бо итлоқи ғутидагӣ хеле буброра. ӯ як бозичаи Америка ҳай Туркия. Ҳеҷ вақтам паноҳанда ё ин ки дига миллата раҳ наметия. ҳозир ҳам будагиҳо ки Сурияро вайрон кард, ҳамун Сурия будагиҳоро бохӯчана сир кардестай. қазия ба монанди Сурия мешава. агар дар Тоҷикистон рӯзе митинг шид, чӣ хеле ки дар Сурия инам қадар саргардониву вайронӣ шид, дар охир ба шара Америка хост бо ҳамун президенти ҳозираша то ҳозира дар ҳукм монданша кӯмак кард ва мондуш. мо ҷое надорем биравем. ин ҳақиқата картинкара ай берун аллакай оғои Муҳиддин Кабирӣ дидагие ва хуб медонад ки асли контрол да кие. Россия касеро хост ҳамуро мешинонад дар курсӣ. мавзӯъ дасти маву худат ё наҳзат несте. ва ин қадар ободие ки Кабировҳо кардестанд дар чор тарафи Аврупо, магазинҳову хонаҳое ки харидестанд, бизнесҳо, нархи як магазин ай 9 миллион зиёдтар, 9 миллион евро. хуб, ин қадар ободиро барои оқибати маълум як инсон барои чӣ кунад? бин аз барои худо ин қадар содаи бад набошем. барои айиде зиёд мавзӯъ печида нашидан, маҷбурам якду мисоли шахсии дига гузашта биёрам ба ҳамин хулоса кунам, чун дар инҷа як мақсаде ба оғои Муҳиддин Кабирӣ расондан аст. дар асл рости ма як муддате бо Умари Муҳаммадиқболиён, бачаи оғои Муҳаммадиқболи Садриддин, як дӯстие пайдо карда будем ва ин дӯстии моро Кабировҳо ба як шакле ки ма кӯшиш кардаги будем ки ин ба ҷо боша ва ба ҷо бимонад, ба як шакле фаҳмидаву акаи азим гуфтани ҳамин шахс барои як мавзӯи заруре
даъват кардан. Рафтам ва тамоми гапошон ай забони устод гуфта ба ма расонида шиданд. мавзӯъ айнан ҳамахе сар шид ки Лайло ту чӣ кор кардисӣ? Бисмиллаҳ гуфтам, чӣ кор кардистам? овози баланди сард қатъӣ ки мо хабар дорем қатъи Умар дар алоқаи ту то ӯ дараҷа содае ки мара гуфтисте ту то ӯ дараҷа содае ки фикр кардия ки ай бачаи и раисаш ҷудо шудам. оғои Муҳаммад Иқбол дар ҷомеаи тоҷик я лидерӣ пайдо кардистай, ба бачаи раиси дигариш мегардам. оё ту ҳамин интизориро дар ҳақиқатан фикр кардӣ ки ҳақиқӣ мешава? дуруст оғои Муҳаммад Иқболи Садриддин я лидерӣ пайдо кардестай ки и як хатар ба карьераи раис шудистай ва ҳеҷ вақт фаромӯш накӯ ки и хатара ба ҳар шакле вақташ биёя айбайн наст мекунем. ман албатта ки асли мавзӯъро то ҳамун лаҳза нафаҳмида будам. гуфтам дӯстии ман ва Умар, моду ҷавон ба ин қадар гапҳо чӣ дахл дорад? ки гуфт дар байн ту ки ҳасти мавзӯъро аралаш кардисти, айбайн бубро. бозам савол додам, ҳолиам нафаҳмидеста мақсадтона? мо да иҷа чӣ дахл дорем ба ин гапҳо? ва куш кард гапда ки агар ки ту хубии Умарра фикр кунӣ, да аввалин фурсат хитаи ӯ меканӣ. вақте ман гуфтам сабаб ин ки хоб агар мисол бигирем, гирифтен ҳамдигара чӣ кор мекунен, куҷо мерен? мо ку ҳеҷ вақт иҷоза наметиҳем ту ӯро иҷа биёрӣ. ӯ тура сӯистифода хоҳад бурд. на танҳо Умар, балки тамоми ҳар як тоҷике ки агар ки тура бифаҳма келини фалонӣ будӣ, айрӯи танҳо сӯистифода бурдан тура хоҳад гирифт. ва ин ки давлати Фаранса оғои Муҳаммад Иқболи Садриддина ба маҳкамаи калон кашидааст ки ихроҷаш кунанд. барои да ӯ маҳкама иштирок накардан хиче касалӣ бироварда дар тамоми социал медиа эълон кардистааст. дар больницаҳо чӣ клипҳо карда. вақти и гапҳоро гуфтестай ба як шакли писхандае ки субҳаналлоҳ. ман ҳайрон пурсидам, хоб дар ин ҳолат ҳамчу мубориза, ҳамчу ҳамроҳ оғои Муҳиддин Кабирӣ вазифаш нестай ки ай хатар дур куна инора, ба ҳар шакли як дастгирӣ куна? не гуфт ту фикри хита кӯ ва ёхчон ра ёхчон намеёванд. дар ҳақиқатанам ҳам хелшид. ҷони оғои Муҳаммад Иқболи Садриддин дар як хатар буд ай чанд тараф ва оғои Муҳиддин Кабирӣ ба ягон шакл кӯмак накарданд. ва алҳамдулиллаҳ ки ҳозир дар амонай Умаршон. аммо дар инҷа гарчанде мавзӯъ шахсиам бутова, дар асл як хиёнати, як дар нимароҳ партофтани ҳамроҳи ту, муборизи ту зиёд чизора мешава буфаҳмӣ. албатта ман инҷа Умар узр мехоҳам ки гапҳоро шояд дар инҷа намегуфтам, вале бояд як хел гапҳо мебиромад. дар нимароҳ мондани кабировҳо ҳамроҳошона як кори ҷадид нестай. рости гап ҳар касе ки муошират кардагӣ қатишон хуб мешноса, хуб медонаю, ба гуфтани ман бисёри гапа эҳтиёҷ нест. як мисоли дига, агар дар Турсия вақте ҳамашон биромаданд ва ман дар уҷа мондам, айхштоман як звонок омад ки гӯё ҳамун падари дар пишти парда будагим як соло назати гӯё гуфта бошад ки Лайло ба тарафи очаша як корча кашидагӣ будай.
я сафсатаи айхчон бироварда хостанд ба ҳамун шакли маро девона биброранд, ба ҳамун бикананд риштаи маву бачашона, чун келини дигарирам ба як шакли девона кадаги пакетиш кардан рӯиш кардан Тоҷикистон. вақте ма фаҳмидам ки дар иҷо чӣ гапе ҳаста, алҳамдулилла ки ҳамуша рӯзам ай университетам як хабари қабулшавӣ омада буд. рафтам ай кафои дарсом зиндагим шидам дар Истанбул. дери нагзашта ай Толибон ба дрини синфи мара як шахс омад. ӯ шахс ба дрини синфи мара омада да барм шишт то дарс тамом шидана. баъди дарс тамом шидан хича маълим муаррифӣ карда, маълими ҳамун университет суҳбата сард кард. мара маълим гуфта хуб маҷбур гап задам. канҷуковиш сар шид ки дар иҷо тоқаи шавҳар дорӣ? Бале гуфтам дорам, лекин дар иҷа несте тоқаям. ай ҳамун нуқта ба то дар асабам расидана рости қапид гапа давом дод ки монанди ту барин зани зебо дошта бошам, ҳеҷ вақт тоқаш намемонам фалон фистон. хоб гуфтам ман рости дар мавзӯи шахсим бо маълимом гап намезанам, бояд бибурам. пеш ай синф биромадан, албатта дар синф маву ҳамун шахс тоқаем. ҷумлаш агар ки ба тоҷикӣ тарҷумаш кунам и буд ки бояд эҳтиёт кунӣ. гаштам гуфтам ай чӣ? гуфт ту барин духтари хушрӯро метавона ҳар вақт ҳар кас бидузда. и гапа гуфта хандида. марам ҳайрон шудам, рафтам устар ки маълими худмон. гуфт ӯ мард ки буд качи гап задеста буд. гуфтам чӣ хел, маълими ҳамин университет несте? то миём синфа як бор дига нигаҳ мекунам ки ӯ шахс гум шид як бора. дар оҷо як таҳдиди хос ба оғои Муҳиддин Кабирӣ расонида шид. ӯрам черезма шид, чун Толибон мехостанд фарзандои Муҳиддин Кабириро бикушанд. пеш ай Туркия баромаданашон тамоман ҳамашон, ҳам давлати Туркия ҳадаҳад кадеста буд ки Кабировҳо ай давлат бибуроянд, ҳам кофтукови ҳукумати Тоҷикистон ва ай як тараф Толибон. албатта ҳамун шаб рӯз сахт дар таъқиби Толибон ки будем, рӯи ма шинохта кишид дар ваё. таҳдида ягона черезма расондан хостанд. албатта ин мавзӯъро ҳукумати Тоҷикистон гунаҳкор карданд, вале дар асл ҳукумати Тоҷикистон буд. ира танҳо барои дар пеши ма ака гуфтанд ки и кори ҳукумати Тоҷикистон ай. ҳукумати Тоҷикистон чӣ ба биёя мара дар университети Турсия таҳдид кунад, дар ҳоле ки келини дигари бо кӯдакшаи Турсия ҳамун шаву рӯз Тоҷикистон рафта буд. дар таи дастшон келину кӯдак ҳастай. чӣ ба мара биёянд таҳдид кунанд? гап сабри худо дора. дери нагзашта касалии Ҳамза ошкор шуда буд. ҳатто ман рафтам аэропорт гирифтам. дар ҳар як қадами табобатшон ма будам. ино хостанд келинора дар байни ҳамуқа хатар дар ақибшон монда раҳшона давом битиянд ки плани худованд бо бузургтар касалии Ҳамзаро ошкор кард. инорам албатта ҳозир мегӯем ки чӣ баганед, ҳар се келино дар Аврупоҳанд. ирам порчаи ай нақшҳо буд. якеш ки барои паноҳандаву барои варақҳои дар иҷа буда ҷур шава, маҷбурӣ тамоми келиноро овардан. дидимш ки дар пеши ҷомеа обурӯ хестан ё ҷоша гирифтан. субҳаналлоҳ, мақсада фаҳмонда тонистистам ки як инсоное ки ҳатто зану фарзандшона дар байни майдон мондаву дар уқа хатаро ҳатто ира хучонам план кардан, девона бировардана и хел у хел. инсонои оддӣ қатъи дар хеле ҳолатҳои сахт чӣ коро метонанд карда, фикр карда метонем. оғои Муҳиддин Кабирӣ, солҳо мешавад ки ҳамдигарро хуб мешиносем. мавзӯъ ба ҳамдигар чунон печидагии хуб медонем. аммо илтимос дига қатъи ма доду гирифт накунед. чӣ хеле баъди кандани риштаи маву бачатон аввалҳои соли 2020 буд ба фикрам. ҳатто Салима рой карда будем ки
ба ма бирасона. ҳукумати Тоҷикистон фаҳмидае ки Лайло ҷудо шудае ва ай қафоше. Хатарай эҳтиёт куна. Баъдаш таклифе ки $100,000 анде ай Аврупо буброма. дар ҳоле ки хутон гуфтастен ки ай қафои ма як хатаре. университети дар Турсия будаги ма ай даст дода будам, иҷо омадам ба умеди як ободӣ. дар иҷарам зиндагӣ ягон келинора ҳама каса ором намонден. Болоиш ба $100,000 ҳаёти як нафара. баъде ки ма қабул накардам и таклифа, ҳатто хутон омаден ба баҳонаи табрикоти ҳамин хона. таҳдиде ки карда буден, агар як гапи зиёдӣ дар ягон ҷое ки гуфтӣ, дониста мон ки пияндари арабит ки яке аз шахсиятҳои муҳими ихвонай, ба ӯ зарар хоҳад расид. Зарарам ба ин шакле ки агар ҳукумати Тоҷикистон буфаҳма пияндари арабит яке аз шахсиятҳои муҳими ихвонай, барои сисида таслимаш кардан ва дар муқобилиш ягон маълумоти ё ай тарафи мо ягон чӣ гирифтан, ҳар кори ай дасти ҳукумати Тоҷикистон биёя мекунен. хоб ина ман худам ҳукумати Тоҷикистона хабардор мекунам ки пияндари ма 12 сол мешавада ҳаёт монае ва яке аз шахсиятҳои муҳимтарини ихвонае ки дар фарорае. ҳозир дар Америка қарор дора. 1 ҳафта мешавад дар як кампай, ҳатто адреси кампам метавонам дода. очам боша адресаш муайян ай ҳамон аввал. 12 сол мешавад, 10 сол мешавад ки дар Макка ҳай 5 минут раҳай хонамон ба Каъбара. беғарз аи таҳдид и таклифо зиёд дахолатҳои шидагие дар ҳаёти ман. ба монанди ушам ки анде хаб кунам очата ба Аврупо меорем, анде Тоҷикистон наравам. чӣ хеле ки ушав гуфтен ку уколот мекунан, гапҳои дар коришона мегиран. ҳозир як гап мемонам, ҳамро гӯш кунем, баъдаш бифаҳмонам ки чӣ гапе. бабе тайба мехост ки қатити мақсад бишапа, мехост ки қатит бишапа барои ҳамин мақсади чизо. ма вая гуфтагиам ки ман Лайлора ҳамин давлат овардагиам, очаш боша чизаш боша ма ёрдамаш мекунам. қатӣ ма ҷанг кашид. ма гуфтамаш ки ма 100% ёрдам мекунам, чизе биген нагӯ. агар та ба ҳамин хотир мара таркини, гуфтам таркин ки мана фарқ надорад. бибин Лайла, ба хотире ки ман рафтам Лайлора изнасиловат кардам, дар кифиш сар мамондам, гирья кардам, гуфтам ки и қасома тайбара вақте ки сики ёдам Лайлора представит мекардам, и кора мекардам. И гапора нагуфти духтари бечорара. Наздик нашамада мегу. Наздик наша мегумада. Я бо мегам метавонам. Наздик нашамада. Матра изнасиловат накардам. Ты ига ҷони ма дард кард. ҳам баданам, ҳам ақли рӯҳам, ма гирья карда истадам, зора карда истадам, Салима зани ту нестам, накун илтимос. ма ин мавзӯра ҳамин шармандагиро маҳкам кардани, як лаҳза гапна тамом кардам, ма ин шармандагиро маҳкам кардани, маҳкам кардани ин шармандагиро фуромӯш кардани будам ҳаёт ма давом додам, ҳаёте ки ма 5 соли роҳу наҳоят кӯшиш кардастам ки бети лаънатӣ бисозам ячи. лаънат ба ҳамон рӯзе ки туро шинохтаам. шарманда имрӯз чӣ? мехоҳем ягон хунрезӣ шавад дар ҳамин ҷо? худованд гуфтааст ки имсакун бимаъруф ав тасрихун бииҳсан. пайғамбар алайҳиссалату вассалам гуфтааст ки иставсу бинисаи хайра.
қавме ки ай шариати исломӣ бу надорен, дар вақташ ай ҳадафҳои муайянтон ҳоҷи Мирзо ки хабардор буд, барои ҳамин ҳамроҳтон нашид. муллоҳои даруни наҳзат дар бисёри масъалаҳои муҳими шариатӣ фатвоҳои хато додагиян. Як тане, ду тане, 100 та далел оварда метавонем ки шармандаҳай наҳзат дар асл. не охо ма субҳаналлоҳ чикор кунам қатъи ҳамин лаънатӣ. ику и лаънати кӯдактон дига мухотаби ман нестай. барои ҳамин маҳозида иҷа қатъи шумо бо ба ин шакл гап задестам. ай идурӣ гарчи дур нестам, дар ин параи кӯчаи Салим зиндагӣ мекунам, медонен ина. дар инами хонамам, чунки ман гунаҳкор нестам, нагрехтестам даже, дар ҳамин ҷомам. ман агар корчаро дар гардани Салим назада бошум, ягона валлоҳ қасам ба хотире ки очам беғарзаи ма ҳеч ка надора, ӯ чӣ кор мекуна гуфта накардам. ин кӯдаки лаънатитон я муддати дарозе мехоҳам ма барбигардам. чӣ хел барбигардам? туфи кадаги ма чӣ хел хам шавам билесам. ай ӯ сол вақти фаҳмидааст ки ма шавҳар каданимон омад, ӯ мавзӯъро ба ҳар шакли вайрон кард. дар вақти 8 деона кард ки бояд ай пеш вобахӯрем, 8 та тез бикун биё. мавзӯи амнияти ҷамъ шида, мавзӯи модарма ба Аврупо оварда ки 5 соли роҳ наҳай. шумо хуб медонед ма так танҳоем дар Аврупо. баъди 5 соли роҳ на дара боз кардам, ба хонам раҳш додам. ба мардонагӣ ва ба даъвое ки шумо дорен ки гӯё муқобили таҷовузкорӣ ва зулми ҳукумат даъво кардестен, ба ҳаму бовар карда хона даровардам. мавзӯъро печонда гирия. я инсоне ки як духтара агар таҷовуз карданӣ бошад, чӣ ба гирия мекуна? чӣ ба зора мекуна ки баргард ба зиндагии ман? вақте ки гапаш нагзашт, даравой кардам ки ай хона бубро басай ҳамақадар сафсата даст ба таҷовуз мезана. болои ҳамаи и мара одами ҳукумат мебурора. ирам ба далеле ки инаи солои аввалои тӯи монда ай Миср я пакета ай холаи ма гирифта оварда Салим да додагие. чун ман натонистам биромада, зани шавҳардор натонистам пеши марди номаҳрам бубуром, Салим рафт гирифта каш. вале дар асл ӯ як одами ҳукумати хос равоншидагӣ буде. я рақосара ба дин даъват кардан, тавҳим ба дин не, чун ӯ рақоса худаш хуб медонад ки чӣ кор кардааст. шуморам ай ҳаққу ҳуқуқи инсону зан хотиррасон карданда эҳтиёҷ намебинам, чун худтон хуб медонед. вале ин касофати кӯдактон хича ҳамчу фиръавн ки мешумора, ҳамаи чиза ба худаш мубоҳ ки мебина, ҳатто корой кардагиша хато намебина. як чизи оддӣ ва ҳақшай гуфта, болоӣ бо хатоҳоша ба дигар шаклҳо давом